алейкум ба кулли нафаре ки тамошо мекунед. Саломи худро ба ҳаматон мерасонам. Ана чӣ ном дора, бародарои азиз, агар имконият дошта бошен, поделиться мекунем ҳама каса, бародарои азиз. Барои модар кӯмак дар корай. Ана чӣ ном дора, ҳаматон хоҳиш мекунам, бародарои азиз, илтимос, хос ба хотири Аллоҳ поделиться мекунем, ҳама каса будана нишон медиҳем. Рафтем, бародаро, ҳама каса поделиться, бародарои азиз, поделиться, фақат поделиться, имо, ватсап. Ҳаматон хоҳиш мекунам, бародарои азиз, лайк, поделиться биҷихем, ки имрӯз барои модар кӯмак лозима. Модар ҳамиҷа ҳастай. Хоҳиши ҳаматон, хоҳиш мекунем, бародарои азиз, ай ҳаматон, ки илтимос ку ҳама каса як поддержка бақувват мекунем, модара ба Тоҷикистон равон кунем. Ҳама каса иншоаллоҳ ки якҷоя будан нишон медиҳем. Салому алайкум, бародарои азиз, ҳаматон дар саломи худро мерасонам. Илтимос, бародарои азиз, хос ба хотири Аллоҳ лайка монед, поделиться сар кунед ҳама каса, илтимос, бародарои азиз. Алейкум басалом, Мақсуд, алейкум басалом, бародарои азиз. Ина ака, салому алейкум, алейкум, бародаро, илтимос, поделиться кунед барои модар. Ина ин қадар ҷамъ шуда, ина барои модар 3153 рубл ҷамъ шуда, бародарои азиз. 13 нафарем, 13 та лайк кунем, боши ҷони, гап нест. Илтимос, бародарои азиз, як поделиться кунед, 13 касе, 13 та лайк шава. Просто поделиться, имо, ватсап дора. Илтимос, бародарои азиз, илтимос, шерои нар. Мегӯям ку имрӯз рӯзи нангай, бояд иншоаллоҳ хизмат даҳем. Гап нест, бародарои азиз, инами карташа, ина инами картаи ҳамин модарай. Чӣ хел закрепить мекунӣ ҳамира, намедонам. Илтимос, шерои нар, иншоаллоҳ дар хизматем. Бародарои азиз, як ҳаракат мекунем, иншоаллоҳ, шерои нар, иншоаллоҳ. Илтимос, дар вақти эфир занг намезанем. Илтимос, шерои нар, 16 нафарем. Илтимос, шерои нар, як ҳаракат мекунем, як ҳаракат. Номерои карташа агар кадоми: 22 02 20 23 24 99 10 78. Салом, как дела, брат? Где бобоҷон 88? Ҳамин дай, бародарҷон, бародаро, ҳамҷо дай. Как билет чанд сума, ака? Как билет чанд сума, бародаро? Насчёти билет дар ватсап менависем, иншоаллоҳ. Бародаро, фақат лайка монед, 20 нафарем, 20-та лайк шава, шербачаҳо, 20-та лайк, илтимос, бародарои азиз. Як ҳаракат дастгирӣ мекунем барои модар. 21 нафар шудагем, илтимос, 21 будем дига. Рафтем, бародари азиз, рафтем, лайк шапа кунем, ҳама каса толпа мешава. Ютуб, ютуб рафтем, шерои нар, як як дастгирӣ, як дастгирӣ. Кадомед ки чанд қай ки метонем, хос ба хотири Аллоҳ ёрдам кунем, бародари азиз, чанд қай ки метонем, илтимос. Салом, чӣ гапай? Барои як модар ёрдам дар коре, бародари азиз. Модар мақсад наметавонам картара ягон. Бародар, картара киам ҷа менависад, бигӯям ман картара закрепить кунам? Чӣ хел мекунед намура? Хайри мавҷудай? Намура чӣ хел ман намефаҳмам охи. Ман менависам, то болои ҳамон комментария манда иҷо закрепить. Перейти на каналаш мекунӣ, чӣ хелиш мекунӣ ура? Не, без там комментария, мен менависа ку, мехониш ку, инҷо сразу меҷухиш, мебурад закрепить. Боз як минут. Рафтем, бародарои азиз, ҳама каса рафтем. Шериво, 23 нафарем, бародаро, поделиться. Касе ки чанд хай метонем, илтимос, шерои нар, инам карташа, инам. Кадоме ки метонӣ, аз ман худам байнаи ютуб медорам, бародарои азиз, карташа менависам байнаи телефони ҳами модар худаш медорем, мен дар ютуб менависам озина. Ҳами карта ҳами модар худша, ина. Ҳами эфир. Чанда карташ? Номер телефона? Номер да, чи аст? Скриншот кадаги? Ку скриншотш кадаги? То намурда ёли? Не, не, не намурдаем, оли зиндаем, иншоаллоҳ. Хайротро мекунам. 22 02 Як та хайо худи бинавис. Бинавис, бинавис, кадом шаб шава? Не, номери телефонашо охир. 24. Аюда номер телефонша бинависе. Аз як минут. Чӣ? Дар модар дар куҷои ватанай? Модар дар ҳамин хона, дар хонаи худмон, модар дар квартира овардагим. Дар ватсап навиштам, ҷавоб наметӣ. Иншоалло ҷавоб метем, бародарҷон, иншоалло. Бинавис, бинавис. Намира, номра бинавис. Номра хадид. Шербачо як дастгирӣ, як дастгирӣ. Намонед лайк ами машиникуда. Не. Рафтем, бародарои азиз, ҳама каса рафтем, рафтем. Бародарои азиз, рафтем ҳама каса. Одамани хеме кунӣ меравад. Рафтем, бародарои азиз, ҳама каса рафтем, рафтем. Чанд буд номери скриншот даи буд, буд? Намедонам, кадом шуд. Модар дар куҷои ватанай? Рости гап намедонам, ай куҷои ватанай модар. Рост шагум намедонам, ай куҷои ватан буданша, рост шагум намедонам, ай куҷоай. Даже напурсидем ша, ай куҷои, масалан фарқият нест, ай куҷои. И хола чӣ шид? И хола бемор ай. Хола бемор, холаро роҳӣ кардан Тоҷикистон. Худованд шифош ато намояд ин модара. Омин, омин. Душанбе. Салом алейкум, душанбе. Бародар, чанд қай метавонед аз барои Аллоҳ, чанд қай ки метавонед картаи модар ишо кутаю чи русо ҳозир бо чӣ мегӯем то? Так, птинка овардам, о гап нест, бародарҷон. Ина бо мақсад чӣ ном дорад? Модар аст, Сбербанки модар ина. Чӣ хӯроша намешавад? Ина медонем, мебинед 3153 рубл шид. Бародари азиз, як дастгирӣ мекунем. Хоҳ 1 рубле, хоҳ 2 рубле, фарқият нест. 965, 548, 73, 485. Бародаро, як лайк шафақ мекунем, бародарои азиз, як лайк шафақ. Рафтем ширинар, як ҳама каса модарро кӯмак мекунем, ҳама каса рафтем, бародарои азиз. Илтимос, дар вақти эфир одамо занг намезанем, илтимос, ширина. Биги лайка гап нест, ширина. Чанд қимати хоҳ 1 рубле, 10 рубле, 100 рубле, чанд қай ки боша. Модар ай куҷои ватан мешавад? Намедонам, бар Фотима, намедонам аз куҷои ватан, ай фарқи че, тоҷикем, мусалмонем, ай тоҷикистонем, намедонам ай куҷо буданша. Чанд қай ки метавонем, бародарои азиз, беҳтари ина карта. Инами картаи ҳам модара ина. Марворӣ, короче, Зарифова, Зарифовам хеле мебурад, короче. Чанд қай ки метавонем, бародарои азиз, кӯмаки худро расонем. 1 рубле, хоҳ 2 рубле, 3 рубле, фарқ надорад. Хона карта чӣ қадар закрепить кунем? 985 485 73 33. 900 бибинам ки ман сурат кунам, бирай. Бояд телефони худаш яхтар бо барои дигарон. Кадом занг мезанам? Ҳаро ҷавоб тӯла бинам. Сурат бигир, баъд ман ҷавоб шуморо. Всё. Бародарои азиз, рафтем ҳама каса. Карташа намегӯм, 985 485 73 33. Кас чанд қай метавонем, бародарои азиз, ҳама каса як дастгирӣ мекунем. 985 485 73 33. Кӯб закрепить кунем, чӣ мекунем закрепить? Рафтем бародари азиз, чанд қайки метавонем поделиться кунем, чанд қайки метавонем. Феълан рӯз як чита нишон метиҳам. Бисёриёт медонам ки оли бо бисёриё мегӯем, бовар намекунед. Алайкум вассалом. Инам модарам ҷа хова, ина. Ина ҳамиҷа хова худаш. Мақсад беморе. Алайкум вассалом, ина модар худаш хова дар хона овардагиам ша хова бародари азиз. Мақсад чӣ ном дора? Чанд қайки метавонед бародари азиз. Боз ман чӣ телефона биёрам. Телефона биёрам ҷа. Ҳамҷо объясня. Чанд қайки ака шинохтӣ? Не, нашинохтам браҷон. Чанд қайки метавонед бародаро кӯмаки худтонро расонед? Чанд қайки метавонед? Чанд қайки бошад? Ина модарам худаш хова. Бародари азиз, 985 485 73 73 33 марворӣ мебуред бародари азиз. Додарта фуромӯш кардӣ. Маҷнун, сӯзи дарҷон хубе бародари азиз. Чанд қайки метавонед? Чанд қайки бошад? Хоҳ 1 рубле, хоҳ 2 рубле бародари азиз. Эфира поделиться мекунем бародари азиз, ҳама каса. Поделиться шапак мекунем, як лайк ҳаст, лайк шумо ягон сум наметиҳед бародари азиз. 985 485 73 33 марворид мебурӯяд. Марворид. Ягон тут бинависем бародаро, закрепитиш кунем. Олям, шинохтам, шинохтам, додарҷон, шинохтам. Бародари азиз, рафтем ҳама каса поделиться мекунем. Як бор дига мегӯям, 985 485 73 33. Чанд қайки метавонем бародари азиз? 1 рубле, 2 рубле ё ки на? Карташ. О, браҷон, о, браҷон. Ка ҳамин ховари илтимос бигӯен, ҳамин Наврӯз офитсиала бигӯен, ҳай ӯ мошенникиш ҳамин хеле модароро ёрдам кунад. Иншоаллоҳ бародарои азиз, иншоаллоҳ бародаро поделиться фаромӯш накунед. Иншоаллоҳ ҳамаша, иншоаллоҳ ки ҳамаш вақт соати ҳамаша мебурорем шумо. Модаро бугӯ гап зана, як калима халқ ёрдам мекунад. Иншоаллоҳ, иншоаллоҳ. Хоб охи бародарои азиз, хоб аст ин ина. Хоб аст, чиз бедорш мекунем, модар хоб. Мақсад поделиться кунед, иншоаллоҳ бедор меши, бедорш шава, иншоаллоҳ чӣ мекунем? 30 нафарем бародаро, поделиться лайк фаромӯш накунем. 30 нафар шидем бародарои азиз. Ҳама кас ҳами картаро менависем бародаро. +7 985 ака кай бекор мешавад акаҷони ман? Иншоаллоҳ ҳамин кори зуборо ҳал кунем, бекор мешавад бародарои азиз. +7 ҳамиро бинависем ҳама каса бародаро. +7 985 485 73 33. Алейкум басалом. Миша, Миша. Бародаро, ҳама каса лайк шапак мекунем. Салому алайкум. Пул коркуния ёд гирифтӣ? Мин модар, ман худам расходша мекунам. Асобой бародари азиз, асобой бародари азиз, мегӯӣ ки ин ҳамин қадар одамай, ту агар мардак бошӣ дар байни ҳамин одам, ина номри модар худаш, ина телефони модар. Ҳозир ту занг зада дар байни ҳамин мардум гӯш мекунанд. Хоб гап нест, ина гапат қабул. Гап нест, мегӯӣ ки мақсад ина номри модар, ман мегӯям ту ҳозир дар номри модар занг бизан, қати модар худаш қати гап зад. Ҳам чиз ки ёрдам аст, далш қати модар худат. Агар ӯ қадар ту мардумай қадар ту мехеди, и хеле одамен, и хеле одамен мегӯӣ, гап нест ина бародарҷон, номра бигӣ. Исобой бигӣ на номра 985 485 73 33. Занг биза ба ҳамин. Ҳозир на модарро бедор мекунам, телефонам метавонам ша гап зад ба пеш додар, гап нест шерина. Бародаро лайк шапак кунед, масалан эфирро удалить мекунем, баъд ин эфирро удалить мекунем бародарои азиз. Ҳамин кор буд шава, модарро рӯй мекунем, инам картаи модари ҳама чи модар дар хонамон овард, хонаи худмон овардагем ки модарро чӣ кунем. Асобой куҷо шидӣ бародарҷон? 985 485 73 33. Та агар мард бошӣ, мард, агар мард бошӣ, меброи эфир да, ба дигар телефон занг мезанем, гап мезанем, мардум мебина, ман мегӯям гап нест, шери нари, дар сухани мардакӣ ҷавоб метиҳӣ. Бародарои азиз, як дастгирӣ мекунем, ҳама каса бародароро лайк шапак мекунем. Ҳама каса дастгирӣ фаромӯш накунем, бародарои азиз. Хоҳ 1 рублай, хоҳ 2 рублай, чанд қай ки метавонӣ, хос ба хотири Аллоҳ ба пеш ака, гап нест, шери нар, зинда бошӣ. Қазури пишти экрани ӯ асобои хеле гум шид, намедонам дигар бародаро, 40 нафарем, 40 нафар бародарои азиз, 40 нафар. Агар як лайки дига моне я поделиться кунед, 40 одами дига меояд. 40 нафарем бародарои азиз. Акаҷон, аҳамият натен, вай гирехт. Умедонам охи, ман фақат ҳунари навистан дорам, тамом. Биён инҷа мардакита нишон бидем, ман мегӯям шери нар буда, гапат надорам. Биён, агар ку мо ба гӯшти ту ҳаромхӯр бошем, биё худат модара номроша мегирӣ, худат меордам мекунӣ, худат мерам, ман мегӯям гапат надорам. Бародарои азиз, дастгирӣ фаромӯш накунем. Ина картаи модар, на омадаисте пуло, омадаистен як бародармон, ана чин Дилшод Азизбеков 2100 рубл партов. Бародарои азиз, рафтем, рафтем. Салому алайкум бародар, ин модар чӣ беморӣ дорад? Модар ростӣ як беморӣ не, 2-3 беморӣ дорад. Желудка дорад, ана бо ана ҷигара бемориш, бо ана як параш. Гап нест бародарои азиз, поделиться-ро фаромӯш накунем бародаро. Ҳама каса поделиться-ро фаромӯш намекунем. Рафтем бародарои азиз. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва апара, шифои комил тиҳад. Омин, омин. Шерои нар, як дастгирӣ фаромӯш намекунем бародарои азиз. Ҳама каса дастгирӣ фаромӯш намекунем, ҳама каса. Инами картаи модар, ин агар бо кадом мехоҳӣ ба номери карта хоҳӣ, ина картаи модар. Гап нест. Маъруф бигӣ, сообществош мон, маъруф бигӣ. 985 485 73 33. Алейкум ба салом, алейкум ба салом. Рафтем бародаро, ҳама каса, ҳама каса бародарои азиз. Як кӯмак мекунем модара, иншоалло ки хуб мешава. Медонам бисёриё як хело мегӯянд шумо бовар мекунед, модар на ҳама сумкаҳош ҳамин ҷаҳай, бо даже чиёшам овардагим, медонам бисёриё бовар намекунад, дар шкаф мондагим, ина чизои модар ҳамаш ҳамин ҷаҳай. Мақсад навҷа бародари азиз, ана закрепит кун номерош, наметавонам чӣ хеле мекунем маъруф, якҷо мегӯям, ина дорубои модар, ина дорубои модар ҳамаш ҳамин ҷаҳай, ина чойш овардем, ана инаи коғазе аст ки аз духтур худаш заключение нависаги, аз духтур чӣ кардагиам, инаи коғазе аст ки аз духтур мақсад ана чӣ ном дора, медицинская, короче, здоровье, Московский область, ГББУЗ, че, короче, намедонам чӣ бошад, короче, барое ки ҳамин чи оста оста бугу номероша, карташа ши черина. Рӯз ман мегӯм та ту чӣ хеле бугу, ман ана закрепит чӣ мекунӣ акаҷон, ана ҳамо комната хитай ака имрӯз. О браҷон, о браҷон, ҳамо о бра. Так оста оста бугу номероша, карташа. Салом акаҷон, Аллоҳ баракати ҳамаи дунё сард кунад, омин. Бародари азиз, ина карташа нехе мегӯм, акай ҷони ҳазор раҳмат браҷон, гап нест шерина. Салом акаҷон, Аллоҳ баракат, гап нест бародари азиз, ҳама поделиться мекунем дар имо, ватсап чизе дорем. Короче бародари азиз, 985 985 ана 485 73 33. Бародари азиз, ина карта, ина карта сум наминҷа омадааст, ина бародари нами сум наминҷа омадааст, ина бародари шерои нар, ина шерои нар, як дастгирӣ фаромӯш намекунем, дастгирӣ илтимос, шерои нар дар вақти эфир занг намезанем, шерои нар илтимос, дар вақти эфир занг намезанем, шербачаҳо. Ина картаи модарай, ана телефони модар хичай, чизе ки кадоме ки метавонед ёрдам кардан, марҳамат на бародари азиз. Медонам бисёр менависед ки э шумо сум чи чизе ки метавонед биё, кадом ёрдам кардан мехоҳӣ, на пеш биё. Ина шерои нар, картаи модар хичай, илтимос. 985 закрепит. Маъруфҷон, ам норушаш хел закрепит кунам ку биге. Ина маъруф ку ягон ҳилаша бугӯ нора дар болои номро буҷуқ закрепить менависа закрепить кун тамом. Охир дар боло меҷуқи чӣ намебуроя? Перейти на канал мебуроя, пожалуйста, удалить временно выключить из обсуждения мебуроя, заблокировать мебуроя, добавить модератор мебуроя. Кадомша кунам? Ку шербача бу кадомша кунам? Бародари азиз, чандай? 985 485 73 33. Бовар кунед гуфтан аз ёдш кардам уже. Аламшоҳ Ғафурович ҳазор раҳмат калом бародарҷон, хайрта Худованд қабул гардона. Инро ман чӣ мемонам? Давои модератор мемонам, ку биги шиш кагане ку чӣ хеле чӣ мекунӣ? Ку бинавис, тра модератор мондаем, ку бинавис метонам. Добавить модератор кардам та. Додарҷон номерота парто, ман як зани тоҷик дами ғарибӣ омадам, 3 моҳ мешавад, сарсону саргардонам. Додарҷон хуб мешавад ягон ҷои кор меёфтен. Аллоҳ розӣ кунад додарҷон. Апаҷон номеро нами любой видео ютубам бидро, любойш бидро ҳаста апаҷон, любойш да бидро номерои худам ҳаста, любойш да. Иншааллоҳ ба хости Аллоҳ да омад омади ид. Бале бародарои азиз, бародаро иншааллоҳ, иншааллоҳ ман дорум ша. Бародарои азиз, апай Гулнора номером дар любой видео ҳаста. Биҷо ё гадам главный сайтам ҳаста. Бародаро рафтем 100 рубла, 1 рубла, 10 рубла, чанд қай ки метонен шерои нар. Ҳамон номерои хитай, о номерои. Анамира чӣ хе кунем? Анам ки маъруф закрепить намебуроя, чӣ хеш кунам? Закрепить, закрепить бу чӣ хе кунам? Биҷиқш бест. Творческий студия бро. Дорӣ? Ох ба ҳамин телефон аю. Ай телефон дигари бро. Хоз мобайл абиҷиқ мембра эфир. О, мембра. Маъруфҷон чӣ хеле мекунам ира Худованд шифош бития иншааллоҳ. Ай телефон дигари бро, личный кабинетот. Намешавад. Нами перейти на канал ки намешавад ки. Дар болош намешавад, маъруф там трам модератор мондум нашид. Модератор метавонам бикунам. Намедонам нашидист. Сбербанк чӣ хе кунам маъруф? Куя гап за? Бародарои азиз рафтем 45, 44, 45 нафарем рафтем. Картаро гуфтесам 985 485 73 33 марворид мебруя. Инҷа наистеса ина бародаро наистеса ку рафтем бародаро ҳама каса 40 нафар 45 нафар. Наистанаш бигирам. Ҳамҷа бадро ягон чи бинавис матро чи манам шуд шид ку Мурод Марат нафаҳмидам братҷон шид ку нависте. Закрепить шид мегӯяд. Ку дар куҷо закрепить братҷон? Ку будо закрепита? Не, бо поён бра, поёни поён бра. Вай, боло боло бояд боша. Не, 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 айсара бояд хуҷиқ, не хебо буҷиқ. Не, бояд закрепить. Бародари азиз, карта намедонам закрепить шид нешид, намедонам бародаро. Рафтем бародарои азиз, ина картара навистестай рафтем бародаро. Чанд қаки маъруф кардестай. Бале бародаро картара навистам гирнам я шерои на. Ина маъруф кард кун, инро закрепить кун. Анамра чӣ хе мекунӣ худ ка? Аму смс ша буҷа. Ҷиқ десам намешава. Шида. Не, ята бузозу. Меҷиқи перейти на канал мега тамом. Не, маъруф хеш закрепить. Мара модератор. И мумкин ай 10000 зиёд шава, ба о буги ягон чи бинависад, ҳарф парто чи немон модератор немонам. Ака баъди эфир занги ждад медорам. Гап нест братҷон. Не нашидист. Я чи любой чи ҳарф навис. Любой чи чи бинавис. Шерои нами маъруф мондаеста инами чира. Наомада маъруф кардаеста. Ина монду модератор, ина модератор хита мондум ака. О. Маъруф обҷиқ закрепить ка. Не, не, болои маъруф да бра, поён бра. Шерои нар, ҳама каса. Унамра ку биҷоқ модератор ку. О. Перейти на канал чи анамра ку биҷоқ перейти на канал чи мешавад? Перейти на канал. Не, каналаш мерава. Шид, шид, гап нест, шерои нар ку ҳама каса рафтем, рафтем, ҳама дастгирӣ 60 лайк шид, гап то надорам. 43 нафарем, поделиться мекунем. 43 одам дига мешавад. Шукрон алайкат басалом, шукрона бону. Бародари азиз, чанд қай ки метонем, хос ба хотири Аллоҳ чанд қай ки метонем. Салом алейкум, бародар, ин модар дар кадом шаҳр? Москва дай, бародари азиз, модар дар шаҳри Москва. Кам устолор ҳарча меёред камҷа. Устолор инҷа мешинем. Инҷа мешинем, инҷа Москва барои мардум бисёр салимат мекунам. Баъд нишон гуфта. Чокад якаҷон, ҳеч не, модар беморе, модар ёрдам кунем, Тоҷикистон равонаш кунем. Тоҷикистон да суҳбат кардем, гап задем дар балнисаи Мансуров, ана иншалло ки ёрдамаш мекунам, бо дар уҷа мақсад инҷа партишам, инҷа мешинам, инҷа бимонам, инҷа мешинам, ман мешинам. Шероина ҳама каса рафтем. Ин Сбербанка маъруф Асман естественно алейкум ба салом жора шерои нар 1 рубле, 100 рубле, 50 рубле чанд қай ки метонед, фарқ надорад. Хус ба хотири Аллоҳ чанд қай метонед барои модар кӯмак кунед. Не ки лайк фаромӯш накунед, ки лайк просто видеоро паҳн мекунад, ҳама бародарон мебинанд ира. Рафтем 52 нафар шидагем шерои нар, сози хуби шеркача, шукронаи Аллоҳ. Ака жора инами модара мақсад ёрдам кеса, инами маъруф Асман чира партофтеста. Говори, по-русски говори, пожалуйста. Джалил Мирбобой, брат мой, это который на видео есть, это свой земляк, сестра, она заболела, его нужно помочь. Ей надо помогать. Помогать надо. Хотя бы 100 рублей, 200 рублей, 50, сколько сможешь. Кумак ба модар. Кадом номеру карта? Инами маъруф Асман естественно, бародари азиз, маъруф Асман естественно карта. Канали Орзу Юрист Абдураҳим. Кумак ба модари ғариб. Ахка. Шерои нар кадом номери карта? Инам номерое ки 985 485 73 33 мар ворид мебара. Ина бародар бо карташ, ина картаи модар, ина ина. Картаи модар ина бо кас ки мақсад ягон чи дорӣ. Шинохти ширкатча мара не рости жора браҷон, урусӣ дарсм намедӣ. Вале дарс медам. Бародари азиз, 70 та лайк рафтем шерои нар. Ҳама каса хос ба хотири Аллоҳ рафтем. Шерои нар дар прямой эфир илтимос шербачаҳо. Сбербанк, о ана маъруф ана ба номи Марворид. Гап нест. Ма Ҷурабек Аҳмадзода. А шер нар сози хубӣ. Ай блин, чӣ ба ин мардум намефаҳмад, гир гир занг мезанад дар байн. Бародари азиз, поделиться мекунем, лайк мемонем. Шерои нар я рафтем ҳама каса ҳам. Ака чӣ шид? Чӣ шид ҳамин модарро дидест шумо дар чӣ ҳамин модар бемора, илтимос шерои нар. Ка номи худтона нагуфтӣ додарта. Мегум вале иншоалло бародарҷон, лайк шапак кунем бародари азиз, ҳама каса. Ҳозир апай Марворӣ, апай Марворӣ. Апай Марворӣ гап зан. Папа, на ҳамин ягон чи гап за барои ба мардум гуфтестан ки апай на ози на чӣ мекунем, гап мезана бо худаш. Бародари азиз, ҳама каса поделиться кунем, илтимос шерои нар, илтимос. Хоҳ 1 рубле, хоҳ 10 рубле, хоҳ 20 рубле, 100 рубле, чанд қай ки метонен, чанд қай ки метонен, ана чӣ ном дора? Чанд қай ки метонен бародари азиз. Чанд қай ки боша. Кадем ака, ма худам, ма худат фақат не сарака, сарака шукр. Ана хуш, ана хуш. Тамом. Ҳозир загрузка меояд, начал эфир ки тамом. Бародари азиз, ака ма ҳозир мепартом, бо хотири Аллоҳ мепартам. Гап нест, гап нест. Ин модарда чӣ шид? Иқа воима кайсен. Хай Худованд ҳидоятон кунад бародари азиз. Эфира. Бародари азиз, ки миллион квартираи модар нест, квартираи хемонде модарро овардагием. Агар камтара кам боша, аз Худованд битарс. Фаҳмидӣ? Ай Худо бит. Ту агар шери нар бошӣ, миллион, агар мард бошӣ, ба номерҳо занг биза. Агар ин қадар, ӯ қадар аз Худованд вақте ту одаморо чӣ мекунӣ, ҳозир номерат менависам, занг биза, дар ҳамин номер занг биза. Ҳозир номерат менависам, агар ина мардак бошӣ, байни инҷа гап мезанем. Агар их чизое ки навистаисти квартираш бля навистаира биёқӣ. Хай ки номус танаи худ рафтаги модар чӣ шид акаҷон? Модара ана беморай модар. Ҳамватано партоем бо хотири Аллоҳ илтимос мардум. Ман и брата бовар дорум, ҳа гап нагин. Касарта вайрон накун барои ҳар мард. Нигоҳ кун, нигоҳ кун чӣ навистаиста. Агар мардак бошӣ 985 485 73 33 ҳамин номери ҳамин модара. Ин агар ту агар ӯ қадар ба номус бошӣ, вақте хита мегӯ ина номери модара, ина номери модара, ин хичай занг биза. Муси марди. Охи ту ина занг биза, ту як бор дафъа хатиш я пачка кӯдак надора. Ки Маъруф, Маъруф чӣ ном дора? Дар Орзу юрист амбро дар комментариш навиштем. Аста одам бромада. 4 нафара. Салом алейкум ака, чӣ гап? Ина модар камтара талбандагӣ кадисти. А, значит талбандагӣ, барои ҳам талбандагӣ мо гуфтести, гап нест. Ба гуфти худат мо талбанда бародар. Худованд ягон рӯз ҳеҷ каса наёра, не ки Худованд ягон рӯз ба худат, ба фарзандат ё ки бар модар, бар ягон тадам хеле пастира биёраву, баъдан ҳамин хел зурут биёя, баъд худат мефаҳмӣ ки ин модар хел чия. Ҳамин қаша мегӯм бародари азиз, ки Худованд ҳидоятат кунад. Тамом, гап дар сум нест, номуси мардита биқаб. Не, ох, ина номери не модар, инам телефони модар. Ҳозир ту занг биза, ту доказат ки тамом. Ту дар ҳаётот хонатон занг намезанӣ, бо гап чие? Миллион барои ту як хелеш короче, бір рафти миллион чи пахтачинӣ аз дисаҷа пахта буда, ҳамҷа роид кардам, илтимос. Маъруф ҷон ҳамҷа бошид, ака юрист бинавис, да уҷа будро бинавис. Срочно медона канта рафтем. Ҳастаи мурғош ҳар ҷода медонам, медонам. Ки апай марворӣ, о апай марворӣ, ягон сухан ки ҷои 70 70 чанд одам майноз апада месе несте. Ин апа ягон чи гап за паҷон хидат бо ягон чи мардум ина апара хака маҷбуруш кардин, ай хоб хезондемша. Худаш номус надора, бадбахт чӣ навиштеста. Аҳамият чо натем бародари азиз, ку апа ягон чи гап за хидат бо коду чанд буд? Коди чанд буд? 1, 2, 3, 4. Ҳазор раҳмат бародаро, кам кам ина бародарои азиз, акаҷон сарто эълон накунем барои ҳар як тими номусо комментарияша блок кунем миллион. Бале, бале, Аллоҳ ҳаромуро гӯш накун, медонам худуш гап нест бародарои азиз. Рафтем ҳама кас ягон чи гап запа худат бо мақсад мардум чӣ мекунад, ака аҳамият натеҳ, гап нест, ҳама каса поделиться мекунем. Бале акаҷон, рӯи чи рост мегӯшон. Дар кадом партоем? Инами чи дар партоем бародарои азиз? 985 485 73 33 бародарои азиз, навистан бигирен. Салом алейкум, ба салом бародари азиз. Биши, биши, биши базу. Бинависед амира бародарои азиз, кадомит ки ҳамҷа бошед, илтимос шерои нар бинависед. Ин хола бемор аст. Бале, бале, зиндагӣ бо сабр, бале. Ҳама каса илтимос лайша пак кунед ҳамин модарро, иншалло ки роҳӣ кунем. Рухшонаи Маҳмуд, ина бародари азиз, ина картаи модар, ина картаи модар. Илтимос шерои нар ҳама каса ҳамин лайк ҳеч як поделиться шумо ягон сум ягон каса наметиҳед. Просто бародароро ҳамаро мақсад дар лентаҳо меброяд. Салом алейкум, Худованд шифои комил ато кунад. Чени зурастум партов, ина Рухшона партов. Ҳазор раҳмат. Не, не, торе. Рухшона Худованд хайрта қабул бигардона. Рафтем бародари азиз, ҳама каса чанд қай ки метавонем модарам мақсад ба Тоҷикистон равон кунем. Дар рӯза чӣ кунем иншоалло ки гап нест. Сурайё, ассалому алайкум. Як зани муҳоҷир дастгирӣ мекунӣ, Худованд нигаҳбонат бошад. Гапи печ каса гӯш накун, корта пеш бурдам. Ҳазор раҳмати калон. Як афанди нақл кун. Гап нест шерина. Адресоша тиен, хабаргириш бирем. Бародарҷон, агар адресош дар кор боша, ана чӣ ном дора? Дарам шаҳри Москва, бародарои азиз. Дар Тоҷикистон не, хола, не, не, бародари азиз, дар Москва, дар шаҳри Москва. Муҳаммад Осимӣ, ози чорин списка мера, баъд мефаҳмӣ ҳамаша. Рафтем, бародаро, чанд қай ки метонем, 1 рубле, 2 рубле, чанд қай ки метонем. Видеошам пафтагим дар канал. Ака, ин модар ай куҷой ҳози, дар куҷой ҳози? Ҳози дар шаҳри Москва, бародарои азиз. Маҳмад Удушкан, не, ака, аҳамиятшон натем, бародарои азиз, рафтем ҳама каса ина картаи модар. Салом, ана лайк. Гап нест, шербачо, беҳтарин кора кардести, акаҷон. Иншоалло, агар дар ин дунё кори хайр кунем, Худованд дар дунё ахираташа аҷри калон насиб мегардонад. Модар аҳволаш шифои комил гардонад. Гап нест, омад Хамид. Гап нест, бародарои азиз. Ҳадиятулло, ҳазор раҳмати калон, бародарҷон. Мироҷа, Мирохоҷа, гап нест, бародари азиз. Худованд хайртонро қабул бигардонад. Бародари азиз, рафтем. Я пашка кӯдак дора, кӯдак дори, се фарзанд дора. Ина фарзандош, ина духтарша бинед дар экран, ина духтар, духтартая? Ина духтаршона. Ина дар экран духтаршона. Чанд сола боша апашка, намедонам, гап зан чӣ беморай. Бародарои азиз, Худованд шифо диҳад. Гап нест, чӣ беморай? Апашка бемори ҷигарай, боз бемори чӣ ном дорад? Талха желудка. Хулоса, як бемор нест, гуфтаю чи, як бисёр бемор дорад. Гап нест, чӣ беморай? Гуфтестам ку, бародари азиз, бемориша гуфтеста, иноз бо худаш гап мезан, иншаалло. Иншолло ҳамиша чия ба пага, иншолло чиш мекунем. Иншолло пагоҳ пул нагирам, дар картаи хола мегузаронам 5000. Гап нест, шербача, гап нест. Бародари, чанд қай ки метонем, 1 рубле, 2 рубле, чанд қай ки метонем. Аллоҳ шифош диҳад. Омин, омин. Ака, номерои карта чандай? Бародари азиз, ина номерои картаи модар хичай 985 485 73 33. Дар кадом шаҳр? Дар Москва, бародари азиз, дар шаҳри Москва. Аллоҳ шифо диҳад, апаҷон. Зиндагӣ маҷбур карду омад дар ғарибӣ беморӣ. Бале, бале, бародари азиз, 73 нафарем, бародари азиз. Дар имо, ватсап, чӣ чизи сайте дорем, илтимос, я поделиться кунед, иншоалло ки ҳайф я хилошон ки номи мардкушо дорану дили мурғӣ. Аҳамият нате, апаҷон, аҳамият нате. 985 дар кадом шаҳре? Муҳаммадҷон, дар шаҳри Москва мегӯм, Москва. Бародари азиз, 70 нафарем, як поделиться кунем. Ина, бародари азиз, дар ин картаи модар хичай чанд қай ки метонем, чанд қай ки метонем. Бача, номери такрор кардан гир. 985 485 73 33. Марворӣ меброя карташо мон. Наметонам, бародарҷон, чӣ хел монам, ман ҳамро мефаҳмидам ба ҷону дилохи. Наметонам ҳамро чӣ хел монам, бародари азиз. Плюс 7 985 485, ҳоз як минут, 485 73 33. Намҷа карташа сурак тагим на. Кош ма кор меёфтум, дастгирӣ мекардам. Афсӯс, иншоалло ҳамаш мешавад, иншоалло, иншоалло. Чӣ гапа? Инаи модар касале, ака. Кӯлоб 7 рӯз пеш монанди ҳамира косахонаи сарша қатира пош гирифтан. Тез рӯиш кунен кун номри Сбербанк. Ина, бародари азиз, ина 985 485 73 33 ба номи Марворӣ меброя, Бегижоновна Зе меброя. Ина, бародари азиз, ина мина картача мина гифтагием. Чӣ гапай, брат? Фаррухҷон, ҳамин модар касала. И апа чӣ касала? И апа желудкаша, ана чӣ мегӯянд? Хулоса ки як гала имрӯз ай духтур ана ҷавоб ҷодиянд ки барое ки ана як рӯзи хоб мерафтагиша 5000 гуфтагиянд. Акай Аҳмадҷон, ба гапои ҳар хел мурғ сарта вайрон накун, барои саломатии шумо боша, барои ҳама. Гап неста, гап неста. Блин, инам одамои худа байн медуроянд. Ака, бача надора? Дора, бача дора, бародари азиз. Бачаш, бачатон чанд сола, апа? Синфи шаше бачаш, синфи шаш. Акаҷон, ҳамун картаи холаро дар экран дар варақ нависен, мемонед то ки бинанд. Бародаро, тез ёрдам кунен. Шу надорад? Не, бародарҷон, шу надорад. Дар вақти эфир занг намезанем, шерои нар, илтимос, шербачаҳо. Картаи модар гуфтесам ку 985 485 73 33. Салом, брат, ин модари мора шифои комил диҳад. Омин, омин, ака, молодец. Гап нест, шерои як дастгирӣ мекунем, модарро ба Тоҷикистон равон мекунем. Абдулкарим, Худованд хайрта қабул гардонад. Шерои нар, чанд қай ки метонем, хос ба хотири Аллоҳ, чанд қай метонем. Ина шерои нар, Сбербанк шози ҳуӣ мекунем, чанд қай кишида боша, ҳама каса гуфта мебинем ира. 4473 рубл шида ина, бародари азиз. Худованд шифош диҳад. Омин, омин. Ина як бародари дига мо 200 рубл дига партов бо. Худованд хайрата қабул бигардонад, шерина. Апай Савригул буда, ҳазор раҳмат, апаҷон. Мерем, бародари азиз, ҳама каса поделиться мекунем, иншоалло ки мешавад. 900 копияка монданаш бигӯ, копияк, якта копияка мон. Чанд сум бояд ҷамъ кунем? Бустер, бародарҷон, ана чӣ ном дора? Ма 10 дирам партофтум, мешава? Мешава, бародарҷон, мешава. Як дирам боша мешавад. Бародари азиз, ҳозир мегӯем ки агар Худо розӣ бошад, як тай 100 000 ҷамъш кунем, ки барое ки дар Тоҷикистон ана чи ҳамин модара поле дар чӣ мегӯянд, балнисаи Мансуров гап задем, иншоалло ки ба кала гирифтан барои лечени ҳамин модар. Билет чанд сума? Бустер, бародарҷон, шербача, илтимос хоҳиш мекунем, чи ки чӣ ном дора? Дар WhatsApp наед, иншоалло ҷавобтон метавонам. Нашуд, ма партофтум, акаҷон, картам ҳамин қадар. Гап нест, апаҷон, гап нест. Худованд хайротонро қабул кадомед ки хайр мекунед, Худованд хайротонро қабул бигардонад. 985 485 73 33 марворид мебурад. Чанд қай ки медонед, бародар, 60 нафарем. Ма занакам, гап нест, апаҷон. Ин карта ба номи кия? Ба номи хича, ҳамин апара ба номи ҳамин апаи марворид хича. Шери нар ба номи хича апаи марворид Бегижонов мебурад ҳамин хе. Ина нам телефони ҳамин апа хича, ина духтари ҳамин апа, ина мисол ку галерея бидем, бачаҳош ҳамаш дар ҳаминҷа. Се гудак дорад дар Тоҷикистон, бигӯем сета гудак дорад. Шерои нар як дастгирӣ мекунем, мақсад ана апара дастгирӣ мекунем. Шерои нар як дастгирӣ, рафтем ҳама кас як дастгирӣ. Кира? Не, гудакура ма гуфтам, гудакура. Маъруфҷон навистам, ги шернар. Номерои Сбербанк надорем, дора, дора, ҳамин апа дорад, номерои Сбербанк дора. Каҷон Аҳмад Насиб, мақсад миёи бо мехӯрем, ака. Гап нест, гап нест. Шерои нар не, Маъруф Асман Сбербанкша навистеста. Шерои нар, Худованд баракатон тиҳад, ёрдам кунед ҳама каса. Гап нест, гап нест. Ина Маъруф Асман навистеста 985 485 73 33 ба номи Марворӣ, ба номи апа хича. Худованд шифои. Омин, омин. Пешаи ид роӣ кунед, илтимос, модари худтонро ҳис кунед, илтимос, як блокен, илтимос, ин модар ҷонаш дард дора, ин модар худто ҳис мекунед. Медонам, медонам. Шерои нар, на Маъруф Асман навистеста, ба кабуд мебурад ку Маъруф Асман Сбербанка навистеста. Шерои нар, 1 рубле, 2 рубле, 3 рубле, чанд қай ки метонем, чанд қай бошад. И закрепит ба фикри ма ки ай 10 000 подписчик зиёд шавад, бад мешавад. Бародарои азиз, ҳама каса поделиться мекунем, иншоалло ки модара тоқа намемонем. Ҳама каса шерои нар, ҳама каса як дастгирӣ мекунем, як дастгирӣ. Ина бачаҳош Тоҷикистон, ина бародарои азиз, ина агар кадоме ки дидаста бошен, бисёр савол додем ки мақсад фарзанд дора надора. Сета фарзанд дора, як духтар, дута бача дорад. Ина бародарои мада мешава, ман намедонам чӣ ба туда нашид, намедонам бародарои азиз. Ина бародарои азиз, фарзандои ҳами ҳама каса ҳаракат кунед, илтимос, савоб мегиред. Иншалло, иншалло бародарои азиз, рафтем ҳама каса. 1 рубля, 2 рубля, чанд қай ки метонед, хос ба хотири Аллоҳ, чанд қай метонед. 50 нафараем, илтимос, шерои нар. Алишер Шамсӣ гап нест, шери нар. Як суруд бихонум, модара вақт хуш мешава. Гап нест, шери нар, гап нест. Инам картаи модаре, бародари азиз, чанд қай ки метонем, чанд қай ки метонем. Ака я одамои бой 1 рубл мепартоянд, ай изора бумри бой аҳ. Аслиддин Хоҷаев, касе ки чанд қай метона, бародари азиз. Мирзо Умар гап нест, шербача, Худованд хайрата қабул кунад. Як суруд мешава. Рафтем бародари азиз, 1 рубля 40-50 нафарем, лайк шапа кунем, одам бисёр шава. Худованд ҳеҷ каса касал накуна, ғарибӣ Худованд шифо диҳад. Омин, омин. Шерои нар, илтимос, шербачаҳо, дар вақти эфир занг намезанем, илтимос. Кадом ҷа билет дар чизе ҳаст, баъди эфир, баъди эфир. Чанд қай ки метонед, 1 рубля, 2 рубля, 3 рубля, чанд қай ки метонед. Сироҷиддин гап нест, Худованд хайрта қабул гардонад. Ина бародарои азиз, чуво намефаҳмем мардуми мо, рӯ ба рӯ бояд занг бизананд. Бародари азиз, дастгирӣ кардем, модар як дуо тият шуд. Гап нест, шербача, иншалло модар дуотон метиҳад, иншалло. Поделиться мекунем, шерои нар, поделиться. Акай Орзу куҷо шид? Ҳаминҷа дай, ҳаминҷа дай. Илтимос, дар вақти эфир занг назанед, илтимос кардестам. Чуво намефаҳмем духта? Модар ховай, дар квартира ховай. Бале бародарои азиз, ирӯз рафтем, модарро овардем. Вазъиятш безеб буд, рафтем овардемша. Ту худат чанд пул партофтӣ? Фарҳод гап нест, шербача, гап нест, шербача. Худованд хайратонро қабул бигардонад. Ина бародари азиз, Сбербанки модар. Рафтем бародари азиз, илтимос, чанд қай ки метонед, чанд қай ки метонед, поделиться кунед, лайк монед, чанд қай ки метонед. Маъруф аст, ман Сбербанка наистеста, ба номи Марворид мебурад, шерои нар. Ҳама каса поделиться шаб мекунем, ҳама каса. Чӣ баем, одамои мо намефаҳманд, бояд рӯ ба рӯ бояд занг бизананд. Салому алейкум, Худованд шифо диҳад. Омин, омин, Маъруфҷон, омин, Шодиев, Худованд. Муҳаммад, ай Худо тарс, бадбахт. Гап нест, шербача. Гап нест, бародар Орзу, гап нест, Орзу. Кадоми будӣ бародари Худованд худо. Ба хотири Аллоҳ модарҷони ғариба ёрдам кунед, соқу саломат ба назди фарзандош ҷӯя, беҳтарин кори савоб мешавад дар ин иди қурбон. Иншалло бародарои азиз, ман иншалло то аэропорта съёмка бо мекунем, то аэропорт равон кардам, бо ай Тоҷикистон мегиранша, то балнисара бурдана чӣ мекунем ша? Ана чӣ ном дорад? Э баша тел ман хе бардорум та. Салом бар шумоён. Алейкум бар салом акай Али, алейкум. Илтимос. Инами ака эфирда чӣ? Эфир кардостагӣ як кори савоби калон. Бас гап нест, шербачаҳо. Бародари азиз, хоҳ 1 рубля, хоҳ 10 рубля, чанд қай метонед, мана чӣ ба тела дасти худам набуд ака. Чанд қай ки метонед, инами нав ҳозир омадем эфира гуфтем бикунем ҳамин шав. Ака модар ай куҷо ҳай? Ай куҷои Тоҷикистоне? Ай шаҳри нав, ай тарафи шаҳри нав ай. Ман медонам бисёриҳо менависанд ки ака мақсад шиносои худтона, хештаворои худтона мақсад ёрдам мекунед. Ҳатто ман ай куҷо биданш, ай чӣ намедонам, ай чӣ. Давлатмурод гап нест, шербача, Худованд хайротонро қабул бигардонад. Баъди эфир мада ба срочно гап нест. Илтимос, дар вақти эфир занг назанед, илтимос. Чанд қай ки метонед, нашерои нар, чанд қай ки метонед, илтимос. Гап нест, гап нест. Аллоҳ шифо тияша пашкара. Омин, омин, омин. Бародари азиз, Маъруф Асман теҷека када кабуд броместа, навистеса картара. Чанд қай ки метавонӣ? 1 рубла, 2 рубла, 3 рубла, 4 рубла. Чанд қай касе ки метавонад, ина карта, телефони модар, ҳамаш соҳиби 3 фарзандай, ана чӣ ном дора? Хай бемор не бачакоша ина, бародари азиз, не бачакоша. Акай хайри мужи, шумо беҳтарин инсони хубен. Раҳмат, Худованд аз шумо розӣ бошад. Омин, омин. Худованд шифош диҳад модармона. Раҳмат, бародари азиз Тоҷинзода. Чанд ки метавонед 1 рубла, 2 рубла, ин фарзандои ҳамин модарай. Ина фарзандои ҳамин модар, 2 та бача дорад, як духтар дорад, ана чӣ ном дорад? Мақсад хай ҳамин хи пастида омадаги беморай. Бародари азиз, номери карташа бигин як бори дига. Ана ина Маъруф Асман мондеса 900. Маъруфҷон, навистан бигӣ 985 485 73 33. Дар киҷои? Дар шаҳри Москва, бародари азиз, дар шаҳри Москва. Аллоҳ мушкилҳои ҳамамона осон кунад, шифои комил ато гардонад. Омин, омин. Ҳозир чор спискат мекунем, меирай, баъд мемонем ҷа. Акаҷон Аҳмадҷон, баъди эфир дорум, хоб намерам, шуморо дорум. Маҷнун, ҳами номроро мегум, та дар ҳамҷа нависа парфтам бигӣ. Додарҷон, номеро номардо да аҳамият натиҳ, Худо медонад нияти шуморо. Аллоҳ баракати дунё насиб. Омин, омин. Гап нест, гап нест, апаҷоно. Ягон дору дора модарам, ака ба Худо гарени зиқ шидам. И очаи ма ҳастам. Чи очаи ма ҳастам? Аслиддин Хоҷаев, дар куҷои Москваи додар? Дар ҳами Москва худаш, акаҷон. Дору аки модар ина овардаги, дору ина доруи модар, ина доруош овардаги, ина доруои модар, ана чӣ ном дорад? Ина доруои модар, ду сетка доруша, ина доруои ҳамин модарай. Чанд қай ки метавонед, бародари азиз, чила чанд нафарем, чанд қай ки метавонед, илтимос, 1 рубла хатаби, 2 рубла, 3 рубла, чанд қай ки метавонед, илтимос, бародари азиз, кӯмак кунед. Картаи модар хичай, ба номерои хичай. Муҳаммад Довуд, ҳазор раҳмат, бародарҷон, Худованд хайр кунад. И қатъи кия? Аслиддин Хоҷаев. Модара имрӯз мо ҳамин квартираи худмон овардагием, квартираи хонаи худамон овардагием модара. Ана чӣ ном дорад? Иншоалло ки ҳамин збор маҳкам кунем, модара ба Тоҷикистон иншоалло ки роиш мекунем, бо видео карда дар канал иншоалло ки мепартом. Рафтем, бародари азиз, 1 рубла, 10 рубла, чанд қай ки метавонед, бародари азиз, чанд қай ки метавонед. Бародари азиз, ҳамин картаро навистан. Маҷнун Хоҷаев, марворӣ, бале, бале, марворӣ мебара, бародари азиз, бале, бале, марворӣ мебара, бародари азиз. Маъруфҷон, навистан бигина, Маъруф навистеста, бародари азиз, Маъруф навистеста картара номаш, бале, бале. Чанд қай ки ина акай орзурам партофтеста иша. Ина акай орзурам ҳамин чира партофтеста. Шербачо, рафтем. Қатиш ягон одам ҳаст. Бародари азиз, ака ҳозир билет бигирем, то ида қимат мешава. Ҳо, бародари азиз, баъди ид шояд ки бо арзон мешаванд билетҳо. Қатиш ку ягон одам ҳаст? Бале, бале, ҳаста одам. Чӣ ба неста қатиш? Шерои нар, ҳама каса дастгирӣ мекунем. Ҳо, ҳаст. Бародари азиз, илтимос, ҳамун лайк, як лайк, як поделиться, ки шумо дар имо, ватсап мекунед, шояд ягон бародари шумо ҳозир мебина, ба ҳамин модар кӯмак мекунад. Ина акаи орзуи юрист ва Маъруф Асман мондеста картаи модара. Ҳар ҷо навистестанд, шерои нар, ҳар душ. Иқа занг мезананд дар ҳамин байн, ба Худо, илтимос. Дар эфире илтимос. Марворид Бегиҷоновна мебуряд. Кас ки чанд қай метавонед, 1 рубл, 2 рубл, 3 рубл, чанд қай ки метавонед, бародари азиз, фарқе надорад. Сафаралӣ, ҳазор раҳмати калон, Шеро Баҳром, ҳазор раҳмат, ҳаматонда ҳазор раҳмат, бародари азиз. 1 рубл, 2 рубл хайр мекунед, Худованд хайртонро қабул кардона. Бародарои азизам, лайка фаромӯш накунед, ки лайк видеоро паҳн мекунад, ҳама бародарон ҳаминҷа мешаванд. Одам аввал Аллоҳ, баъд худамон бародаро бо модар. Гап нест, шербача, гап нест. Абдуҳаким Ғулимҷонович, гап нест, бародарҷон. Ака, ба гапи номардо сартавайрон накун. Гап нест. Чӣ ки ҷон, Маҷнун, дуги номро навистам, гитам пафтам гемҷада. Бародарои азиз, ҳама каса дастгирӣ мекунем иншааллоҳ. Бародаро, мо 40 нафар 100 рубли чӣ мешавад? Кадоми подписчики бисёр дорад, бугӯ эфир кунад, тез ҷамъ мешавад. Бародарҷон, мегӯям ку количество не качество дар кора, шербача. 150 нафар одам буд, не ки агар 150 нафар агар партия ҳамаш мешавад иншааллоҳ. Худованд шуморо дар қиёмат амин ҳамнишини пайғамбарон гардонад бо некитон. Гап нест, шербача, гап неста. Чӣ хеле навис? Инами маъруф аст, ман орзу ку номри Сбербанк, номро нами номро нависа, нависа пафтам гам инҷа, бародари азиз. Инами акай орзу навистеста шайна. Салому алейкум, я таджик из Узбекистана. Сафарали Юсупова, брат мой, это который на съемка видел, это свой земляк, таджичка, сестра. Него надо помогать. Ай-яй-яй, слава богу, и занг задина ки. Шербачо, кам шидем, 34 шидем, я ҳама каса поделиться мекунем, ҳама каса. 1 рубле, 2 рубле, чанд қай ки метонем, шербачо, чанд қай метонем. 985 485 73 33 ба Марворид мебурем, Марворид. Шербачо, ҳама каса рафтем, поделиться мекунем ва 100 нафар ҷамъ шем. Илтимос, шерои нар. Касе ки чанд қай метоне, шербачо, ба хотири Аллоҳ чанд қай ки метонед ёрдам кунед имрӯз, шербачои азиз. Подписчикои гуфтаи хайри муҳоҷир як ҳама каса куҳун. Чанд қай ки бошад, 1 рубле хатия, 2 рубле, 3 рубле, 4 рубле, чанд қай ки бошад. Илтимос, шербачо, нависем ҳама каса, дастгириро фаромӯш накунед. Аллоҳ бандаи дӯстмонашга дард метиҳад. Медонам, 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 бародари азиз, кӯмак дар корай. Номрои картаро бугӯ. Синат Раҷабов, бародарҷон, 985 485 73 33. Инам акай Орзу юрист навистеса ина. 985 485 73 33. Ака, билети самолёт қимат чӣ дай? Бале, шеринар, қимат сер барои ид. Окей, брат, гап нест, Синат ҷон, шеринар. Шербачаҳо, ҳама каса як дастгирӣ мекунем, чанд қай ки метонем, 1 рубле, 2 рубле. Боз иншоалло ки дар Инстаграм эфир кунем, Инстаграм ду мардам бисёртара ки дар уҷа. Салом, бародар, апамон чо карда? Апамон беморе, бародари азиз, апамон беморе. Хоҳ 1 рубле, хоҳ 2 рубле, чанд қай метонем, бародари азиз? 100 рубле, 20 рубле. Сбербанк акай Орзу навистеста 985 485 73 33. Ба номи Марворид мебуря. Ака, болоро хоне, гиҷора хонум, апаҷон, муҳаббат, гиҷора хонум. Ака меше, бародар меше, хоҳар меше. Гиҷора хонум, бародари азиз. Ака, билети самолёт қимат чида? Гуфтум ку қимат чида? Бале, бале. Барои ид қимат кардагиан ҳозир. Чӣ беморай? Чӣ беморе? Бемории желудка дора, ана меъда дора. Хулоса, ай беморхона ҷавоб шудагиян. Гап нест, иншоаллоҳ ёрдамаш мекунем. Иншааллоҳ, иншааллоҳ. Дӯст Раҷабов, гап нест, шербачо. Поделиться фаромӯш накунед, шербачои Аллоҳ. Ҳама каса 1 рубле, 2 рубле, чанд қай ки метонед, шербачо, чанд қай метонед. Тоҷикистон ба пеш бародарҷон, духтур скори бурдаша, се рӯзи аввал бепул мақсад лечениш кардан, баъди 3 рӯз гуфтанд ки ҳар рӯзат 5000 мешавад. Дуо мекунем Аллоҳ дар бандагош монанди шумо марди раҳмдил кунад. Омин, омин. Акаҷон, кайда арзон мешавад билет? Ака бародарҷон, намедонам кайда арзон мешавад. Дар ин ватсап нависен иншоаллоҳ ки бародари азиз як поделиться кунед ҳама каса иншоаллоҳ ки 1 рубле, 2 рубле, 3 рубле чанд қай ки метонед кӯмакатон расонед. Суннатулло гап нест шербача. Чанд қай ки метонед шербача, чанд қай метонед. Бародаро дастгирӣ чорта сеста ира бинед, нав 6000 рубл шид. Иншааллоҳ ки Худованд дар 1 рубл шукрона 6119.71 копек шид. Акаҷон, и холашка киҷода боша? Москвада, шерина, Москвада. Акаҷон, морам ёрдам кунед илтимос. Иншааллоҳ, иншааллоҳ. Ку коғазои ай беморхона доданаш бояд ки нишон битиҳам, гап не шербача. Коғазош дар беморхонаи Тоҷикистон, бигем тоҷикҳои худмон ай фуромӯш кардем, монда. Инами коғазе ки мақсад ай духтур ана додан, ана чини не 3 сутка бепул, намҷага кадом хонда ина битони ина бихоне, ина 3 рӯзе ки бепул мақсад мақсад ҳамин диданша, ина ҳамин чизе ки имзо кардан чӣ кардан, баъди 3 рӯз худ отказной мекунӣ ки ман отказ хов намерам, пул надорам ки мақсад чӣ кунам. Ина заключение, ина заключение ки духтура кадоми хонда битони, марҳамат шероина чанд қай ки метонед. Ина хос ба хотири Аллоҳ бошад. Худованд шифош бита. Омин, омин. И одам иқа занг зад не ки ба худам тоҷик мо бояд ҳамин кормона бикунем, да, имтариш наифора. Ина бародари азиз, одам одама 4 рӯз эфир бурам. Аллоҳ яфамона шифо тия. Бародари азиз, чанд қай ки метонем, фарқ надорад, 1 рубле, 2 рубле, 3 рубле, чанд қай ки метонем. Ака ай кадом метро даи? Ами метрои Москва дем бародарҷон. Карта ба номи Марворид Бегиҷонов. Бале, бале бародарҷон, бале, бале. Карта ба номи худшона япамона. Аллоҳ япамона шифои комил тиҳад. Омин, омин бародарҷоно, омин. 1 рубле, 2 рубле, чанд қай метонем бародари азиз? Чанд қай ки кас чанд қай ки метонад, хос ба хотири Аллоҳ кӯмак кунед. Бародаро, поделиться-ра фаромӯш накунед, илтимос шербачаҳо. Поделиться-ра бениҳоят кунед ки бибинанд, ҳама бибинанд, илтимос шербачаҳо. Хоҳиш мекунам ҳама вақт ҳамин хел дармандора прямой эфир кунед, дар қиёмат дастгирӣ мекунед, илтимос. Иншоаллоҳ, иншоаллоҳ. Бародаро, ҳаракат кунед ака. Ман мебурам, иҷозат дорам. Гап нест бародарҷон, гап нест. Илтимос шерои нар, поделиться кунед, илтимос шербачаҳо, ҳама каса хоҳиш мекунам поделиться кунед. Хоҳ 1 рубле, 2 рубле, чанд қай ки метонед бародарои азиз, 100 рубле, 50 рубле, 500 рубле, чанд қай ки метонед. Шербачаҳо, чанд қай ки метонед, чанд қай ки метонед. Бародари азиз, ҳама каса рафтем, мо ҳам бо 4 кӯдаки майда иншааллоҳ. Ғарибӣ бо ин кӯдаку ғарибӣ будам. Иншааллоҳ, иншааллоҳ. Раҳмат, шукронаи Аллоҳ, хайрат қабул кунад. Омин, омин. Акаҷон, ман як зани бефарзанд, 11 сол мешавад, фарзанд надорам. Не ки чӣ афсӯс ки карта надорам ки ҳамин апаҷон ман ёрдам кунад. Апаҷон, дуо кунед дар ҳаққиш Худованд шифош бидиҳад қадар аз шумо. Бародари азиз, рафтем, ҳама каса як дастгирӣ мекунем, ҳама каса. Ана 30 чанд нафарем, бародарои азиз. Кадомед ки агар инстаграми маро бидонед, ҳама каса дар инстаграм мерем. Ози ана чӣ ном дорад? Илтимос, ака, модара нишон натен, зиқ шидам, кӯдакош тамом кард. Омин, омин. Шербачаҳо, чанд қай ки метавонед, илтимос, поделиться, илтимос, дастгирӣ кунед. Акай Бобоҷон, як чиз ки, ака, ина омадагем, ина акай Бобоҷон, ака, ҳамат медонем, ки мақсад мо 3-4 рӯз без як видео карда будем. Илтимос, бародарои азиз, ина модар хобай, кӯдакои ма 5 сол шид дар дуруни. Илтимос, дар вақти эфир занг намезанем, илтимос. Шеринан, акай Бобоҷон, дар инстаграм эфир кунем, ҷобори ҷастай дастгирӣ вообще. Ҳо, ака, Худованд шифош бита. Ин модар ай мо ҳамиқа кӯмак ба Худованд шифош бита. Омин, омин. Сообщество гап нест, акоз дар инстаграм эфир мекунем, барои сусти бад рафтеста. Иншоалло, дар инстаграм эфир мекунем. Ина ҳози, бародари азиз, ина ана чӣ ном дора? Ҳозир мегӯм, чанд қадар сум ҷамъ шид. Ҳозир, ба як минут, бародари азиз, як минут, як минут, ҳозир як минут. Инстаграмтон чия? Авиакассаи муҳоҷирон кунед, мебуред, бародар, ё акай Бобоҷон да ман роҳ даҳем. Салому алайкум. Алейкум ба салом, бародари азиз, ба модар шифои кун. Ина, бародари азиз, инам хоз дар эфир шиштем, метишен, 6239 рубл ҷамъ шид, бародарои азиз. Ва алейкум вассалом. Як дастгирӣ мекунем, иншоаллоҳ. Ҳама каса, бародари азиз, як дастгирӣ кунем, иншоаллоҳ, хуб мешава. Дастгирӣ бениҳоят хубе. Ин модар чо карда? Бемора, модар бемора. Илтимос, бародарои азиз, як ҳамун поделиться, лайк шумо меҷиқен, ягон чӣ намекунед. Илтимос, бародарои азиз, кӯмаки худтона расонед. Беморе, модари Тоҷикистон равонаш мекунем. Илтимос, шерои нар, як дастгирӣ ба номи Марвория. Бале, бале, Аслиддинҷон, 85 485 ин номери телефон, гап нест. Чанд сум гуфтиян ба ози, бародарои азиз? Ана дар Тоҷикистон чи Мансуров қади гап задем, қариб 15 000, ай 15 зиёд гуфтестан, 15 000 сомон зиёд гуфтестан, 100 000. Короче, мо ҳамин расчёт 100 000, 170 чандия, хеле 100 000 гуфтем, мегирем расчётча. Мақсад зиёдам ша, барои бо раҳпулӣ хитон медонед, хеле қимат шагаи раҳпулӣ, тай 20 000 шагаи раҳпулӣ. Барои бародари азиз, илтимос, кӯмаки худтонро расонед. Чанд қай ки метавонед, 1 рубле, 2 рубле, чанд қай ки метавонед. Худованд хайротонро қабул бигардонад, бародари азиз. Шербачаҳо, хай, короче, эфира мекушам. Кадомед ки кадом чанд чӣ касалай, ака, модари тоҷик? Модар ана чӣ, бародарони меҳрубон, тез тез дастгирӣ кунед аз барои Аллоҳ. Мирзоев Муҳаммадҷон, гап нест, шербача. Модар желудка, язваи желудка, баъд меъдашак, ана бо ҳами стомара, тарафи стомарашай. Бо муъмин, бародари муъминай, ба Худо гапат надорам. Дар ҳақиқат одам баномус будаи. Дигор, дигор, номта гап зан, фарзандод рӯзи нека бинӣ. Номта гап зан, бародар. Номи ма, бародарҷон, Ҷаҳонгирай. Ака, номерои кида партоем? Нав дуромадем. Тоҷикбача, шербача, 985 485 73 33, Марворид, нами апа худаш, номерои ами апа худаш. Бародарои азиз, дар ҳамин номерои апа худаш, ина номеро ами апа худча, инами номеро сура гирифта, номероча 985 485 73 33, Марворид Бегиҷоновна зе меброя. Ман инстаграмда эфир кун, уҷада иншалло, иншалло, инстаграм боз инҷа мерам, уҷа акай Бобоҷон, ай уҷа ҳама каса иншаллоҳ медроянд. Салому алайкум, ай куҷо, ай куҷо да и номери карта мон намеша, браҷон, аймада закрепить карда намеша. Бародари азиз, ҳаму апара бугу, Тоҷикистон рафта руғани зарди тоза бихӯра, илтимос, фоида шунак. Чизе мегин, бигин, гап неста, гап неста. Илтимос, бародари азиз, 985 485 73 33. Марворид Бегиҷоновна Зебра, шерои нар, чилу чанд нафарем, илтимос, шерои нар. Ба хотири Аллоҳ партоем, фақат ҳамин модара иншоалло бо як видеога мепартом, модара то Тоҷикистон рафтанша, бо съёмка аэропорт сур кардан ҳамаша. Бародари азиз, як дастгир ку, ягон чи бу киҷон. Марворид, ягон чи ку бугу бо бародари азиз, як ку бародари я поделись як ноз ягон сухан мекуна, бу ягон бу ҳама хута дора. Салом алейкум ба салом Фатҳиддин бародарҷон, алейкум ба салом, алейкум ба салом. Худованд хайратона қабул, паноҳи Аллоҳ бошен ҳаматон. Гап нест, гап нест. Ака чӣ гапай, ман нав омадам. Ана бародари азиз, ҳамин модар беморай, модара мақсад ягон сумеам бошад ҷамъ кунем, ба Тоҷикистон равоҷ кунем. Дар вақти эфир занг назанен, илтимос мекунӣ, занг назанен, боз занг мезананд. Чӣ кор кунем бародарҷон инҷа? Не, нигоҳ, дами дардум занг мезананд дар вақти эфир. Илтимос, ҳам чи билета чизе ҳаст нест, дар ватсапам бинависед, иншоалло баъди эфир. Ягон чи гап зад бо мардум хелта мақсад чӣ мекунанд? Афа ки бародари азиз, мақсад илтимос, шерои нарам як лайк, як чи просто мардума ҷамъ мекунад дар ҳамин ҷа, тамом, ягон сум наметиҳад. Бародари азиз, илтимос, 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 бахшиш тенҷа акаҳо, ҳами апара дидестен касалай дар баршем апаҷон, тоқа нест. Иншааллоҳ, иншааллоҳ, аламшо, иншааллоҳ. Рафтем бародари азиз, 100 ҳазорай бози 100 ҳазорам зиёд шуда, хубай бо ки мақсад чӣ ном дорад, ози нав тай чанд ҳазор ҷамъ шуд, ози мебинем карташа ина ҳуй мекунем дар шоҳидии ҳаматон, картаро ҳуй мекунем, хай код чакор ҳисс мекунем, мумкин нестай ана кодира. Ина бародари азиз, хетон ози ҳуй меша, мебинем чанд қадар сум ҷамъ шид. 6422 рубл ҷамъ шид бародари, 100 ҳазор зиёд дар корай, барое ки ай 15 ҳазор сомон зиёд и масалан расход мешавад. Дар Тоҷикистон мо гап задем, дар Мансуров иншоалло ки кӯмакш мекунанд, боҷа ёрдамаш мекунанд. Ака ин модар фарзандош нестанд, ин модар фарзандош ҳастанд, фарзандош сета фарзанд дора модар. Ана ина фарзандои модар, ина шербачаҳои модарро бинед. Дута шербача, як гулдухтар дора модар. Ёрдам боша ин модар. Омин, омин, омин. Инами шербачаҳои модаранд. Илтимос бародари азиз, илтимос, ака ин модар фарзандош не ҳастанд, ҳастанд. Ҷаҳонгир парвардигор баракату биёи. Кампири модарам дар ҳаққи дуо кардеста, иншаалло дар қиёмат, иншаалло, иншаалло. Чӣ касалай, дар кадом шаҳре? Москва дай бародари, дар шаҳри Москва. Модар ана желудкаҳай, бо меъдаҳай, боз ҷигарай, короче, хулоса гуфт яму грубо говоря, дуруни ҳами шиками модар полный пиздец кардагия. Даже ҳатто раҳ гашта наметавонад. Ҳамин рӯз ман рафтам овардамша, бовар кунед, қапида қапида раҳ мегарда. Вообще-то Парвиз, Парвиз, хуш омадед, бо Худованд шифо бития ин модара, омин. Бародари азиз, 1 рубле, 10 рубле, чанд қай метонен? Мо дар тарафи Молодёжный, бародари азиз, Молодёжный, тарафи Молодёжный, мажаира будани ҳам тараф даем, бародари азиз. Чанд қай ки метонем, бародаро, чанд қай ки метонем? 985 485 ана 73 33. Пиздец нагу ака. Бародари азиз, чанд қаймат хос ба хотири Аллоҳ. 50 нафарем шербачаҳо, 50 нафар дастгирӣ кунем ба хотири Аллоҳ. Ина шербачаҳои ҳами апа, ина карта. Илтимос бародарои азиз, ҳамира бинависед, ягонта навистан бинавим картаро дар ҳаминҷа. Илтимос шербачаҳо, ки менависа бигӯ, ман модератори шуморо бинависа. Дастгирӣ кунед. Аллоҳ ин модарро сух саломат ба ватани азизи мо равад, иншааллоҳ, иншааллоҳ. Акаҷон, шуморам Аллоҳ нигаҳбон боша. Ҳамаи Корта партофтӣ дар назди модармон омадӣ, падарта раҳмат кунад ба ин гуна фарзанд кардагиш. Омин. Шербача, мо имрӯз рафтаги Аламшо, бародарҷон, ин квартираи худмона иҷа. Модарро ба ҳамин квартираи худмон овардем, ки зубориш кунем, ба Тоҷикистон равонаш кунем, бирава. Дар теҷаки охи мо омин, Аллоҳ, омин, омин, омин. Худованд шифо, омин, омин. Аллоҳ меҳрубон ҳамаи модарро нигаҳбон бошад, тори сари фарзандош нигаҳ. Омин, омин. Шербачаҳо, ҳама када поделитсяро фаромӯш на. Қадар занг мезананд, бовар кун. Худованд шифо. Омин. Бародари азиз, ҳама каса дастгирӣ мекунем, шербачаҳо, дастгирӣ мекунем, як дастгирӣ. Бародари азиз, ҳам лайшапак кунем, ки мардум ҷамъ шавад, бо хеле хуб мешавад. 985 иншааллоҳ соз мешавад. Ба ҷони ма дилгир дилгармиш кунем, зиқ нашава. Иншааллоҳ, иншааллоҳ. Ака, фарзандош дар теҷакӣ ҳастанд? Бале, бале, сета, дута писар дорад, якта ана чӣ ном дорад. Ке занг мезана, маймун? Чӣ кор кунам охир? Ҳамин занг зистан, подряд занг зистан, чӣ кор кунам? Иша мекши, иш занг мезана, иша мекши, иш занг мезана. Фарзандош, илтимос дарам, билет дар кор, чизи дар кор, илтимос, дар ватсапам бинависен, илтимос. Ай ки ҷои теҷакӣ мешаванд, апаҷонмон? Ана ай ки ҷо гуфтӣ? Шаҳри Нав, ай тараф Шаҳри Нав мешавад. Илтимос, бародар, як лайк, як поделиться дар имо, ватсапотон бикунед, ба хотири Аллоҳ, илтимос. Шербачаҳо, роҳӣ кунед, дар одам шиносотон роҳӣ кунед, бидро бугам ҷад чанд қай ки метавонад кӯмак кунанд, илтимос. 40 нафарем. Ина, шербачаҳо, ина. Э, неки қа занг зади, безор ай ҷон кардӣ, бовар ки ту неки ҳами садқаи мустафеди модар, мустафеди модар, Худованд шифош да. Омин, омин, шербачаҳо, омин, омин. Ака, ма картаи апара партофтаистам, савоб мегирем, иншаллоҳ, иншаллоҳ, бародари азиз, иншаллоҳ, омин. Ина, бародари азиз, ҳамин картаи апара навистан биред, иншаллоҳ, ҳамҷа бо хуби хуб мешавад. Бародари азиз, як дастгирӣ мекунем, 40 нафарем. Ҷон, ҳами билети Питер Душанбе рӯзи ҳаштум чанд боша? Бародарҷон, апаҷон, ба фикрам будӣ, дар ватсапам бинавис, иншоалло ҷавоб метиҳам. Аммо акаи Беҳрӯза бугӯ, баъди эфир зангат мезанам. Аки чӣ бугум, аки? Рафтем, як дастгирӣ мекунем, шерои, як дастгирӣ кунем, иншоалло, ки ҳамаш хуб мешавад, иншоалло. Бародари азиз, биё, сию чанд нафарем, хеле мекунем, шербачаҳо. Ана баъди эфир дар каш дуо кунем, илтимос, илтимос, ҳама каса. Бародари азиз, эфир медурем, авиакассаи муҳоҷирон, просто ба тоҷикӣ бинависед, авиакасса муҳоҷирон кунем, меброя ҳама каса. Ози Инстаграм мерем, дар Инстаграм хубе, барои ки уҷа одам бисёртаракай. Кадомед ҳастед, иншоалло, ки бо дар уҷа чӣ мекунем. Уҷа мақсад акай Бобоҷон, ҳоҷи Зези, бисёриам дар уҷа медурянд, иншоалло, хуб мешавад. Рафтем, бародари азиз, як дастгирӣ мекунем, ҳама каса, Худо нигаҳбонтон боша. Иҷа эфира мекшем. Ана чӣ ном дора, Инстаграм мерем, прямой эфири Инстаграм мерем. Худованд ҳамата нигаҳбон боша. Ҳар кадоме ки хайр карде, хос ба хотири Аллоҳ буд, Худованд хайртона қабул бигардона. Ман эфира мекшем, бародари азиз, иншалло, дар Инстаграм эфир мекунам, авиакассаи муҳоҷирон, ба хотири Аллоҳ. Рафтем, бародари азиз, ҳама каса, Инстаграм мерем, иншалло, Инстаграм дар эфир мерем. Худо нигаҳбонтон боша.